ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи мо ҳозир сари я масъала кор кардастем. Офиси нав дар центр гуфтастем, ҷое ки кушод боша. Мақсад уҷада чӣ шава, ҳам обучение ора мегзаронанд, ҳам ягон мастер класс мешава, як гала процедураҳо бояд шавада. Барои ҳамин агар касе ягон ҷои кушод арзон дона, арзонишам фарқ надорад, ширкати Атоми дар проблемаи пулӣ надорад, ҳама ҷои центр хушрура мегира барои кор кардан. Ана дӯстои азиз, ҳатман мада бинависед ва баъдан гуфтанем духтаракое ки мехоҳе ай ҳози бизнеси худтона сар кунед, ай хона берун набаромада, ойликои калон рӯи экрана бинед, як моҳа ойлики май кор кунед, марҳамат рақамода бинависед. Мо ҳар як шуморо мефаҳмонем, кора меомӯзонем. ҳама чӣ бепул барои шумо, фақат регистратсия мешен, дар 6 моҳ як бор харид мекунед. Хариди зиёд надора, имкониятҳои беҳтарин барои пул кор кардан. Азиз, ана михе борои босифат, витаминҳои беҳтаринаш мо метавонем ай ширкати Атоми дастрас кунем. Метавонем ки онлайн хариду фурӯш қатъи кора оғоз кунед. Тавсия метиҳед, тавон даже намехаред, тавсия метиҳед ва ё харидам шумо да бонус пул мегзара. Барои ҳамин ҳатман духтарако рақамҳои рӯи экран да бинависед, ҳар яки шуморо мо интизорем. раҳ маҳкам неқа омадем инҷора бинем. Ташнаем. Ой, подписчиков рахматкамай. Қаша пиёда мерем. Кошки автобус да мешитем. Автобус ҳуй бидара. Дӯстони азиз, ба фикрам хинаки сар шуда. Шамола бинен. Ана дӯстони азиз, мо дачем фасонак. Либосашона бинем. Олча гули бодом. Бо инаи хеле орнаментои тоҷикӣ хитибда. Бо чӣ? Интересный инаи. Шефи хона. Интересный яй. Манжа чизи хардеста. Инаи ченики боша иқаҳ. Бад ҷони модар. Булуси. Булуси чӣ мане дошта боша? Булуси. Навбаъд ҷони бобо. Ин магазини фасонак. Дӯстои азиз, абои зала алиш каданем. Оста оста залда мегзарем. Темаи кухни тамом мешава, растамошкаи телефон тамом. Ба фикри шумо чӣ хеле кунем? Ман мегӯям ки ягон сафеди ва номушче сафеди бадам не бежеви, ягон чизи рӯшан. Ина ихелиё не уже, ихелиё ай мода рафтагиян, не? Дӯстои азиз, ё солҳои 2000 чандай 15 будиян, 16 будиян мода. Мо ира соли 2019 кардагем. Акы бигем як кунҷиш безебиштаге, усто безеб часпондаге, а так хушрӯ ягон хел безеб месоз мегумтон. Ин ҳанте инҷара порги кардаги буди хе канд. Инҷара бинем порги ҷои канҷа айқа кондиционермон чиркина. Тоба и хона 100 сол шид, одам наомада. Чиха чиркин. Меҳмон намеоя, меҳмонхона одам намедроя. Анам хе дӯстои азиз, меҳмон меояву ам кухнида мешинам мераванд. Ана хоса иҷа генеральная уборка, генеральный ремонт дар корай. Дӯстони азиз, борон борид, ира бинед. Боридестай то ба ҳоло. Мо меҳмон дорем. Баром меҳмонӣ омада. Ай иклавини қахшрӯ. Дай борони. Фасон. Салом алейкум дӯстои азиз, ирӯз 23 ноябр омада ҳами арафаи тӯйда боронӣ сар шид. Мо меҳмон дорем. Ҳеваро. Ана чи матико мекунам да. Вақтум боша, хушум боша, вазара гулоша алиш мекунам.
як гала глайдайҷа. Оста хардамшон. Ана хела шидианда форма сафед, форма роза отдельно мемонам. Хулоса нам хеле ози вазара глоша алиш кадам. Не сафедов да. Иро ҳамаша ма як ҷоя намемонам дӯсто, просто ҳамаша мишкафта мемонам по настроению алиш мекунам. Настроение у меня сегодня розовое, духтаро. Барои ки 1 миллион кор мара ждат дора ва беҳтарин чизи ҳами ширкати атомӣ неми вай маъқулум шуда ки экопакет. ҳозир завтрака тайёр мекунам, мерам ай пай корборум, як гала кор дорам. туфли нахаридем, Дина гуфтам ки туфли харидем, не туфли нахаридем. Дилафрӯз Дина туфли харида, вале даже ҳалол надидам, дар офис мондаге. Куртуа дар дузанда додем, бегай мегирем. Тамом дига чӣ? Тайёрӣ қариб садай. Дӯстои азизи ҷира бинед таршидаем. Хулоса завтрака тайёр кардам. Мерам ай пай корборум. Бода алоқаем. Духтарако анам хеле материалои хушрӯ биромадаи дар корвон беҳад арзон 200 сомон. Я либосаш бо мо гузаштам хеле маъқулум шуд. Ана мишама гирифтам духтаро. Бутузонум агар успед кунам шумода нишон метиҳам. Материалои фасон. Ҳамин ҷое ки мо паплин мегирифтем, ин рангошам буд. Баъд дӯсто маша туфли сирх гуфт, ҳамо ранги ҳамо киртан боша. Гуфт инам тариёха якун ҳам туфли да қачӣ надора, як бор ду бор мепӯшам. Гуфтам хай биё бигирам ша, ин хеле туфли гирифтам. Дӯстои азиз, ман ин материала гирифтам. Материал гирам навдум, яке маъқулум шудагда. Барашкаф тренди ҳам нархи дастрас. 200 сомонӣ. Як дузанда бутузаоли. туфлиҳои дилафрӯз. Ҳам амтари гирифтам. Иқа коф наёфт. Ахирам хеле гирифт. духтарако, ирӯзашта як гала корора қариб буд кардем. Борори атомира ма тақсим накардистам, шоирабону худаш тақсим кардиста. Як касе оиди бор шоирабонуда занг занед, барои ки дафъа ма корои худам қати банд будам. Гуфтам хай шумо боротуна ба ҳазур тақсим кунед. Ана дар бораи борои чи тозон духтарако, мо 3 рӯз хатмем. ҷума, шанбе, якшанбе проблемаи тӯи қатӣ. баъди метавонед занг занед биёи боротуна барен. Ана мисол 3 рӯз мо пишти маърака монем. ма дар офис нестам. ана ҳама да хай мегум то видеои оянда насиб бегаҳ бо видеои нав мебароем.